ба ҳамагон маълум аст ки аз соли 2003 то имрӯз проблемаи об дар тамоми ҷаҳон яке аз проблемаҳои вазнин аст. ман мехостам чунин савол диҳам: барои чӣ имрӯз проблемаҳои обгузаронӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бештар диққати зиёд дода мешавад? мехостам ҷавоби шуморо ҳамчун мутахассис мо шунавем. мо ба об ниёз дорем ва дар ҳолатҳои мухталиф онро истифода мебарем ва интиқоли саривақтӣ ва бесуботи он барои беҳбудии саломатӣ ва некуаҳволии мо таъсир мерасонад. бо мақсади беҳтар намудани истеҳсол ва расонидани оби нӯшокӣ ба аҳолии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Аврупои таҷдид ва рушд муроҷиат намуда дархости расондани кӯмаки техникӣ ва кори истеҳсолоти соҳаи оби Тоҷикистон кард. Бонки Аврупои таҷдид ва рушд бо қабули ин дархост барои амалисозии лоиҳаҳо маблағ ҷудо кард, аз ҷумла лоиҳаҳои барқарорсозии системаи обтаъминкунии Хатлон ва Шимол-2 низ аз ҷониби ин бонк дастгирӣ ёфт. тибқи лоиҳаи мазкур барқарор намудани шабакаҳои обтаъминкунии шаҳри Панҷакет низ ба нақша гирифта шудааст. дар лоиҳа таъмини водоканал бо техникаи нав дар назар гирифта шудааст, ки ин дар навбати худ таъминот ва расонидани оби ошомиданӣ ба аҳолиро ҷоннок хоҳад кард. яке аз дигар ҳадафҳои лоиҳа баланд бардоштани огоҳкунӣ ва беҳтар намудани муколама оид ба масъалаҳои лоиҳа ва истифодаи об мебошад. бо ин мақсад дар маҳалҳо кумитаи истифодабарандагони об таъсис дода шудааст ва инчунин дар сатҳи ҳукуматӣ маҳаллӣ ҳар 3 моҳ шӯрои машваратӣ баргузор мегардад. маълумот дар бораи фаъолияти шӯро ва таърихи баргузории он шумо метавонед аз рӯзномаҳо пайдо кунед ва ё аз кормандони водоканал пурсон шавед. пардохти нархи об хеле муҳим аст. агар мо ин корро накунем, ин амал метавонад ба амалишавии лоиҳа монеа эҷод кунад. маблағи шумо инчунин барои пардохти қарзи Бонки Аврупои таҷдид ва рушд кӯмак мерасонад. инчунин пардохти саривақтии об аз ҷониби шумо тамоми хароҷотҳоро барои истеҳсол ва таъмини оби нӯшокии баландсифат рӯйпош мекунад ва сифати обтаъминкуниро беҳтару хубтар мекунад.